اطلاعات فوری، نویدهای دقیق و سریع از داخل و خارج کشور در برنامه خبر. ҳайати навдавати мунтахаби тоҷикистон таҳти роҳбарии Далер Киёсов дар мусобиқаи қаҳрамонии Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ ки аз 24 то 31 май дар Тошкан баргузор мешавад ширкат хоҳад кард. Дар чемпионати КАФА 2025 6 дастаи минтақа ширкат менамояд. Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Туркманистон, Эрон ва Афғонистон. Дар қуръакашӣ дастаҳо ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. Дар марҳилаи гурӯҳӣ дастаҳо дар як давр бозӣ менамоянд. ғолибони гурӯҳ дар финал вомехӯранд. Дастаҳое ки дар гурӯҳҳо ҷойҳои дуюмро ишғол мекунанд барои ҷойи сеюм мубориза мебаранд. Инчунин бозии тасаллубахш барои ҷойҳои панҷум шашум баргузор мешавад. Ҳамаи вохӯриҳои мусобиқа дар варзишгоҳи Дустилики Тошкан доир мешавад. Бояд гуфт ки ба ҳайати мунтахаби наврасони Тоҷикистон барои ширкат дар мусобиқаи КАФА 2025 7 бозингаре ки дар ҷоми Осиё 2025 дар Арабистони Саудӣ ширкат доштанд даъват шуданд.